ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. дар маҷлиси ҳафтавори назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент иҷрои нақшаю супоришҳои ҳафтаи гузашта таҳлилу баррасӣ гардида, барои ҳафтаи нав дар назди роҳбарони масъул вазифаҳои мушаххас гузошта шуд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. дар маҷлиси назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ки субҳи рӯзи душанбе баргузор гардид, асосан масъалаҳои муҳими ҳаёти иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва ҷамъиятии шаҳру деҳоти Панҷакент мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифта, барои ҳафтаи нав нақшаю вазифаҳо мушаххасу муайян гардиданд. дар оғози маҷлис раиси шаҳр аз ҳодисаҳои даҳшатбори табиӣ, заминларзаи мудҳиш дар давлатҳои Туркия ва Сурия, тармафароӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ки боиси хисороти ҷонӣ ва молӣ гардиданд, аз тадбирҳое ки ҳукумати мамлакат дар ин росто андешидааст ёдоварӣ намуда, хотири қурбониёни онҳоро поз нигоҳ дошт. ҳамчунин раиси шаҳр таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба масъалаҳои муҳиме ки таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаласаи васеъи шӯрои амнияти кишвар доир ба вазъи муқовимат бо таҳдиду хатарҳои муосир ва чораҳои тақвият бахшидан ба таъмини амнияти давлат ва суботу оромии ҷомеа марбут аст баррасӣ намуд ва таваҷҷӯҳи ҳозиринро ҷалб сохт. дар ҷаласаи назоратӣ гузориши муовини якум ва муовинони раиси шаҳр оид ба вазъи корҳо, рафти иҷрои барномаю стратегияҳои давлатӣ, нақшаи супоришҳое ки дар соҳаҳои ба роҳбарии онҳо вогузор шудааст, дар ин давраи соли равон шунида шуд. дар хотимаи маҷлиси ҳафтавори назоратӣ раиси шаҳр дар назди роҳбарони ташкилоту корхонаҳо оид ба ҳалли масъалаҳои муҳими рӯз, аз ҷумла таъмини рушди саноат, ташкили коргоҳҳои саноатӣ, фаъолияти шоистаи муассисаҳои хидматрасон, иҷрои босифати буҷет, роҳандозии ҳамкорӣ бо соҳибкорони беруна, ҷалби бештари сармоя ба иқтисоди шаҳр, пешгирии сохтмони худсарона, омодагии ҳамаҷониба ба маъракаи кишти баҳорӣ, оғози ниҳолшинонию сабзгардонӣ, пурра омода намудани иншооти обрасон, ҷоннок намудани корҳои тарғиботӣ, фаъолияти соҳаи маорифу тандурустӣ, даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ дар сатҳи баланд, ташкил намудани таҷлили 30-мин солгарди таъсисёбии Артиши Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Рӯзи модар, ҷашни ҷаҳонии Наврӯз ва дигар масъалаҳои соли равон дастуру супоришҳои мушаххас гузошт. рӯзи якшанбаи ҳафтаи гузашта дар маркази шаҳр ярмаркафурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ташкил карда шуд ки зимни шиносоии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз масъулин ва деҳқонон даъват намуд ки минбаъд ҳар ҳафта рӯзи шанбе ярмаркафурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ташкил гардида ба аҳолӣ маҳсулоти хушсифат ва нисбати бозор арзон пешниҳод кардад. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазифагузориҳои раиси вилояти Суғд, муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Раҷаббой Аҳмадзода бо иқдоми мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳар ҳафта рӯзи якшанбе дар маркази шаҳр ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ баргузор мешавад. якшанбеи гузашта ба ярмарка хоҷагиҳои деҳқонӣ ҷамъиятҳои деҳоти Шинг, Хурмӣ, Рӯдакӣ, Вору, Суҷина, Моғиён, Диваштич ва Сарас анвои гуногуни маҳсулот аз ҷумла картошка, пиёз, турб, шалғам, себ, биринҷ ва гӯштро ба харидорон пешниҳод намуданд. раиси шаҳр
абдухолиқ холиқзода ҳангоми боздид аз ярмарка бо кишоварзон суҳбат намуда ба масъулон дастур дод ки ба харидорон ҳарчи бештар маҳсулоти хушсифат ва нисбат аз нархи бозор арзонтар ба фурӯш гузошта шавад. дар асоси супориши раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода мин баъд ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ рӯзҳои шанбе баргузор хоҳад шуд. бинандагони гиромӣ хотиррасон мешавем ки шумо барномаи иттилоотии пайғомбурро тамошо мекунед. фаъолияти шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент зимни маҷлиси васеъ таҳлилу баррасӣ гардида нақшу вазифаҳо барои соли 2023 мушаххасу муайян карда шуданд. дар толори хурди кохи фарҳанг маҷлиси фаъолони шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат бо иштироки муовини раиси шаҳр Санъат Тоҳирзода, комиссияҳои ташкилот, раисони ташкилотҳои ибтидоии шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати ҷамоату маҳаллаҳои шаҳр, собиқадорон ва фаъолон доир гардид. дар оғоз раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳр Облоқул Ризоев сухан намуда рӯзномаи маҷлис бо раъйпурсӣ қабул карда шуд. Облоқул Ризоев дар бораи фаъолияти шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент дар соли 2022 ва нақшаву барномаҳо барои соли 2023 ки дар партави паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ дар Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда шудааст сухан намуд. шӯрои собиқадорони шаҳр фаъолияташон дар асоси талаботи қонуни ҷумҳурии дар бораи собиқадорон, оинномаи ташкилоти ҷамъияти собиқадорони ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастурамали коргузорӣ ба роҳ монда барои баланд баршуди сатҳу сифати коргузорӣ, мавқеи ташкилоти собиқадорон, корҳои дохили собиқадорӣ аз воситаи имкониятҳо фаровон истифода бурда бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллиён дар шаҳри Панҷакент ва шӯрои собиқадорони вилояти суд фаъолият намуда дар амалӣ гардондани дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти суд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ нисбати гиромидошти шаҳидон ва ҳафтидагони ҷанги бузурги ватанӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва хизматрасонии тиббии собиқадорони ҷангу меҳнат ва сафарбаркунии онҳо дар тарбияи насли навбат дар беҳаи садоқат ба ватану ватандорӣ, меҳнатдӯстӣ, густариши ифтихори миллӣ ва хушогоҳии хушноси онҳо равона карда истодааст. Облоқул Ризоев зимни суханронии хеш аз ҷумла қайд кард ки аз ҷониби шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат дар маҳаллу ҷамоатҳо бо аҳолӣ вохӯриҳо гузаронида шуда, муҳтавои паёми сарвари давлат ба сокинон шарҳ дода шуда, дар ин раванд собиқадорон беморон мавриди аёдат қарор гирифтанд. Сипас Истамов Тӯйчӣ, раиси ташкилоти ибтидоии шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати ҷамоати деҳотӣ Лоиқ Шералӣ сухан намуда иброз дошт. паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати давлатӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ва Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сокинони ҷумҳурии Тоҷикистон равона шудааст. чуноне ки аз паём бармеояд аз 5 соли охир барои рушди соҳаи маориф ва тандурустӣ 36 миллион равона гардида барои соҳаи иҷтимоӣ 44% хароҷати буҷетии давлатӣ равона шудааст. дар ин давра 844 бинои муассиси соҳаи давлатӣ барои таълими 382 ҳазор хонанда, хусусан дар соҳаи 22,190 барои бинои таълимӣ барои 88 ҳазор хонанда истифода дода шуд. ҳоло дар муассисаи таҳсилоти умумӣ 2 миллиони 300 ҳазор хонанда таҳсил қарор гирифта шудааст. дар соҳаи тандурустӣ дар 70 соли даври шӯроӣ 3862 корхонаҳои соҳаи тандурустӣ ва 52800 корманд фаъолият мекард. дар давраи соҳиби истиқлоли Тоҷикистон 2827 муассисаи тандурустӣ сохта шумораи кормандони зиёда аз 79 ҳазор ташкил мекунад. Пас аз он дигар ҳозирин низ ба сухан баромада аз натиҷаи кори шӯро дар соли 2022 ҳарф заданд ва муовини раиси шаҳр Санъат Тоҳирзода ба сухан баромада қайд намуд. чорабини имрӯза дар марҳалае баргузор мешавад ки кулли мардуми Панҷакенти бостонӣ бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу суботи кишвар
дастгириву ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раҳнамоиву ҳидоятҳои муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода кору фаъолият намуда ба санаҳои таърихиву фархунда 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 30-солагии таъсисёбии артиши миллӣ бо анҷоми корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳр омодагӣ доранд. роҳнамои асосии мо дар ҳаёт собиқадорон, ин шумо дар қатори шумо онҳое ҳастанд ки 1 сол, 10 сол ё як чанд сол аз ману дигарон калон ҳастанд. Инҷо гуфтанд маъракаи даъвати ҳарбӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Як ҳафта мешавад ки ман дар ҷамоатҳо, дар толорҳо бо фаъолон вохӯрӣ мегузаронам. бовар кунед хеле дардовар аст ки аз вазорати мудофиа намоянда омада моя мегӯяд ки мо аз Панҷакин таърихи 5500 сола дорем, рӯдакӣ дорем, лоиқ дорем, ифтихор мекунем. моя мегӯяд ки фарзандатон нагурез, даъват кун биёяд. аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям ки дар ин маърака фаъол бошед. ҳамин 40 ташкилоти ибтидоӣ агар дунафарӣ сафарбар кунанд 80 нафар, агар ҳар як собиқадори меҳнат, як набера, ҳамсоя, хеш корҳои фаҳмондагӣ бурда сафарбар кунанд, мешавад хаби 2000 тане 100 таақалан. нахуд мо аз ҳимояи марзу буми ватан гурезем. ин фазои осоишта, тинҷи оромӣ маҳз аз ҳамун сарҳадбонҳо вобастагӣ дорад. дар фарҷом нафароне ки баҳри пешрафти кори шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат саҳми арзанда доштанд бо сипоснома сарфароз гардида идомаи ҷаласа бо барномаи фарҳангӣ омода намудаи бахши фарҳанг дар тарабхонаи дӯстӣ хотири ҳозиринро болида намуд. гузориши Мартаба Раҳмон ва Хаём Ҷураев ва Нег Муҳаммад Мирҷонов. дар толори кохи лоиқи шаҳри Панҷакент нахуст намоиши филми истеҳсоли Суғдсинамо дар таҳияи коргардон Муҳиддини Музаффар доир гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. бо баробари истиқлолият ба даст овардан дар ҷумҳурии Тоҷикистон кинои тоҷик бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушд намуда намунаҳои ҷолиби он дар кинофестивалҳои байналмилалӣ сазовори таҳсин ва ҷоизаҳо мегардад. яке аз чунин киноҳои даврони истиқлол филми коргардони ҷавон ва директори муассисаи давлатии Суғдсинамо ба номи Комил Ёрматов Муҳиддини Музаффар бо номи Дов рӯи саҳна омад ки тамошобинони зиёде дорад. филми мазкур ҳамакнун ба шаҳри Панҷакент омад ва дар толори кохи лоиқ Шералӣ ба намоиш гузошта шуд. пеш аз оғози филм муовини раиси шаҳр Санъат Тоҳирзода сухан намуда коргардонро ба шаҳри Панҷакент хушомадед гуфт ва ҳамчун барги сабз девони ашъори устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ ва лоиқ Шералиро ҳадия намуд. пас аз он Муҳиддини Музаффар сухан намуда аз пешвози самимии тамошобинон изҳори сипос намуд ва қайд кард ки филме ки тамошобин надорад дар синамо филми мурда номида мешавад ва ҳамчун рамзи эҳтиром ба муовини раиси шаҳр Санъат Тоҳирзода фиттаи филмҳои таҳия намудаи муассисаи давлатии Суғдсинаморо тақдим намуд. маврид ба зикр аст ки нахуст намоиши ин филм дар кинофестивалҳои Кореяи Ҷанубӣ, Ҳиндустон ва хонаи кинои шаҳри Москваи Федератсияи Русия баҳои баландро сазовор гашта-аст. тӯли 8 соли фаъолият киностудияи Суғдсинамо беш аз 10 филми ҳунарӣ ва мустанадро ба навор гирифтааст ва онҳо синамои тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ намуданд. намоиши филми Дов дар шаҳри Панҷакент аз санаи 17 феврал оғоз гардида то санаи 23 идома меёбад. ту мехоҳӣ доим ба ман кӯмак кунӣ. сарандаи Халтуршид мамнун! истед! قدر تنهایم پسرم هیچگاه خودگان قدر بی صاحب استقدر کنم این ماشین فقط بدبختی می آورد حالا امکان داری نقص فکر کن براستی این بلیط به تو لازم است
با مقصد امین نگاه داشتنی حیوانات و پرندگان در فصل زمستان از طرف بخش حفظ محیط زیست و جمعیت شکارچیان شهر پنجکند تدبیرهای ضروری عملی می شوند. گزارش خبرنگاران ما از جمعیت دهاتی مقیان آماده شده است. توجه نمایید. سال روان با سرد و سیربارش آمدن آب و هوا در موضعهای کوهستانی شهر پنجکند مسئله نابودشوی عالم حیوانات و پرندگان به میان آمد. در روند تدبیر و چاره‌بینی‌های رهبریت کشور و ولایت از طرف جمعیت شکارچیان و بخش محیط زیست شهر پنجکند دیگر شخصان با سخاوت در جماعت دهات ماهیان در موضع دهه آب باریک برای از نابودشوی ایمن نگاه داشتن حیوانات و پرندگان تدبیرهای بیوتکنیکی گذرانیده شد. سرمتخصص بخش حفظ محیط زیست شهر پنجکند مطلوب نبیف مقصد و مرام این تدبیر را با ما از جمله چنین شرح داد. امروز ما تصمیم گرفتیم که با همراهی جمعیت شکارچیان شهر پنجکند، شعبه حفظ محیط زیست در شهر پنجکند و مؤسسه خواجگی جنگل در جماعت دهات ماغیان موضع آب باریک آیدی سر زدن خنکی با پرنده های نادر حیوان های وحشی دامپاشی نموده با همراهی جمعیت شکارچیان و مؤسسه خواجگی جنگل کارهای بیوتکنیکی گذرانده ایستاده. مورد ذکر است که در این کار خیر و ثواب اهل آموزگاران و خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 89 دهه آب باریک جماعت دهات ماهیان نیز سهم خویش را گذاشتند. سرور این مؤسسه اندیشه‌هایش را چنین ارزیابی کرد. من راهبر مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 89 جماعت دهات ماهیان دهه آب باریک و همراهی من مردم دهه و کارمندان ساحه جنگل پروری تصمیم گرفتیم که این سال در موسمی که زمستان است، فصل زمستان است، هوا سرد آمد، با همراه مردم با راهبر جنگل جماعت دهات ماهیان مسلم و نسیم بای و اینچنین کارمندان ساحه همین از شهر پنجکند آمدگی هستند. رئیس جمعیت شکارچیان نمایندگان شهر پنجکند اینجا تشریف آوردیم برای همین پرندگان که از همین آفت‌های طبیعی از خنکی ایمن نگاه داشتن. بعضی از دانه‌ها آوردیم که پاشمو برای طبیعت رو باز هم زیبا و آباد گردانیدم و تصمیم گرفتیم همینجا خدمت کنیم. از طرف نمایندگان بخش حفظ محیط زیست جمعیت شکارچیان شهر پنجکند و یک گروه شکارچیان ریزاکاران در موضع کوههای آب باریک برای حیوانات و پرندگان دانه ها و دیگر خیل مواد خوراکه ریخته شد که هدف اساسی از خنکی ها ایمن نگاه داشتن عالم حیوانات و پرندگان نادری دیاری بوستانیمان می باشد. برنامه را ادامه می دهیم. با مناسبت 30 سالگرد تأسیسیابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 3 شهر پنجکند چاله‌بینی حربی وطندوستی برگزار گردید. متوجه باشید به گزارش دیگری برنامه. سنه 23 فوریه سال 1993 در میدان مرکز شهر دوشنبه اولین گشت نظامی ارتش ملی تاجیکستان برگزار گردید و این روز در تاریخ کشور همچون روز تأسیسیابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان اعلام گردید. ما آینده‌ساز وطنیم و چنین نام داشت چاره‌بینی که در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 3 با مناسبت 30 سالگرد قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان با ابتکار آموزگاران محیدین و مهینه خدابردی و ضمیره با خوانندگان صنف‌های 6 8 9 برگزار شد.
дар ин чорабинӣ намояндагони кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент омӯзгорон ва хонандагон иштирок намуданд. Фарзона ҷомеа ва сарвари муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 3 чорабиниро ҳусни оғоз бахшид. Сипас хонандагон бо маҳорати баланд гуфторҳо, порчаҳои шеърӣ қироат намуда, бо сароидани суруд, бо намоиш додани саҳнача, бо рақсҳои зебо чорабиниро хотирмон гузарониданд. дар хотимаи чорабинӣ мудири шӯъбаи тарғибот ва иттилоотии кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент Алишер Мутрибов ба сухан баромада фикру ақидаҳояшро аз дастёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон баён намуда, ҳамзамон омӯзгоронро бо ифтихорномаи кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент сарфароз намуд. ёдовар мешавем ки барномаи алоҳида аз муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 3 рӯйсои наздик ва пуррагӣ намоиш дода мешавад. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Некмуҳаммад Мирҷонов. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии Пайғом. То барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. Хайр.